ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони қандум, ҷавонои муҳтарам, навасаҳаку ҳавасакҳои қанди бобош зиндаву сарбаланду хонобод бошен. имрӯз рӯзи саидул айём, рӯзи саиду ҷумъа, рӯзи ҳаҷи мискино. мискино ҳаҷшон қабул мешавад. одамое ки пул надоранд, қарз доранд, хоб шароити хоб макка рафтана надоранд, хайна домлои шири сухан медонанд ки инами ҷамъа ҳаҷи шумоай. метавонед ҷамъаро барем бихонем, дуо кунем, дуо дар ҳаққи хитон кунем, дар ҳаққи фарзандо кунем, дар ҳаққи бародаро кунем, дар ҳаққи ватан кунем, дар ҳаққи падару модар кунем. хоб дуо кунем ки аллоҳи меҳрубон моро чунин ватани зебо, чунин ватани биштосо додай, чунин пешрафту тараққиёт додай. ҳамаи мардуми сарбаланди тоҷикистон вахшанд, хоб хушу хурсандона зиндагӣ дорем. ва ман ки бобо ҳастам ва аз пастии баландиҳои зиндагӣ гап мезанам, ва аз давраи хоб шӯравӣ гап мезанам, аз давраи ҷангҳои шаҳрвандӣ гап мезанам, аз давраи ҳоли ҳозир гап мезанам ва муқоиса мекунам. бояд ба мо ҳам фарзай, ҳам қарзай ки хизмат ба ин ватану миллат кунему. хоб шукронаи аллоҳи пок кунем ки ба мо чунин ватани биштосо додааст. аллоҳи меҳрубон ин сулҳу суботе ки дар тоҷикистони азиз аст, ин пешрафту тараққиёте ки дар тоҷикистони азиз аст, ин оромию тинҷиву хурсандиву дар тоҷикистон астай. аллоҳи меҳрубон то даме ки дунё биноад аз болои мардуми тоҷикистон, аз сарзамини тоҷикистон бардошта накунад. аллоҳу акбар. хоб ҳозир ака бобо мега вай мекуна, видео мекуна, барое ки бекор ҳастам. 1 соат зиёдтар дар хоб ҷои заправкаи электромобил бекорим шиштагием. хай мебурам қати мухлисом суҳбат мекунам ва фикр мекунам, фикр мебара ва суханони ниёгони мо ба хиёл мезана. чӣ қадар суханони пурмазмун, чӣ қадар тарбиявӣ. ҳамин 4 мисра, 4 хата, агар ҳамиро мо таҳлил кунем ку моро худованд барои рост ҳидоят мекунад. таҳлил кунем, ҳамхел ба ҳамин рафтор кунем. яъне ки гуфтагиям ки гар бар сари нафси худ амири мардӣ. яъне ки таҳлилиш чия? гар бар сари нафси худ, нафсе ку амири, яъне ки нигаҳбонӣ, яъне контрол мекунӣ, амири мардӣ. гар бар сари нафси худ амири мардӣ, бар куру кар ар нуқта нагирӣ мардӣ. ба одамое ки мисол ҳамуқа ҳастанд, мисол таънашона мекунем, ҳамуқа ақл доранд, ҳамуқа савод доранд, ҳамуқа фаҳмиш доранд, ба ӯо мисол баҳс накунӣ, бар куру кар ар нуқта нагирӣ мардӣ. мардӣ да мисол тура дашно мекуна, ҳақорат мекуна, комментари қабеҳ менависа, монтажи мисол фосиқиву монтажи мисол безе мекуна дар ҳаққи ту, ба ӯ кор нагирӣ мардӣ. фаҳмидӣ? ман ҳамиқа мефаҳмам, ҳамиқа таҳлил мекунам. хоб гар бар сари нафси худ амири мардӣ, бар куру карар нуқта нагирӣ мардӣ. мардӣ набуад фитодаро, мардӣ набуад фитодаро пой задан. дидия? фитодаро пой задан. гар дасти фитодае бигирӣ мардӣ. чӣ қадар суханҳои пурмазмун, чӣ қадар суханҳое ки ҳам аз Қуръон, ҳам аз конститутсияи тоҷикистон. конститутсияи моро май Қуръон гирифтагия. ман ҳамиқа мефаҳмам. дидӣ? гар дасти фитодае бигирӣ мардӣ. барои ҳамин нуқта ҳамин гап дар
кинои ҳазрати Юсуф пайғамбар омадагиай. яъне ки як чӣ бигем, як хиёнаткор, як хоб террорист бигем, мехеза корд қати шамшер қати ҳазрати Юсуфа мега бизанам, кинош дасте ку мега бизанам ки телехи вай ҳамин хел мезанаш, меғалта, вақте ки ғалтидагиай ҳамо ғалтидагира мезана. гар дасти фитодаи бигири марди диди, ҳамо ғалтидагира бо мезана ки ҳазрати Юсуф мега ки бес мега чо мекини ту мега аллакай вай ғалтида, аллакай дар замина, аллакай вай безарара, аллакай вай ярохша ту ай дасташ гирифтагӣ, ту бес мега ту ира назан дига мега ҳиҷ и асирай мега дига вай ғалтид. вақте ки айпо ки ғалтид вай дига ҳоҷат нест. ана ки баъзе ноҷувон мардо, одамое ки айпо меғалтанд, фурсат ёфта баъд лағаткӯб мекунанд, баъд мезананд. оё ҳамин суханои ниёгони мо панд ҳикмат нест? оё ҳамира бояд мо дарси зиндагӣ нагем? мо бояд аллоҳи меҳрубон мега ки дар замин ту раҳм кун, дар замин ту бояд раҳм дошта бошӣ, дар замин раҳм кун, раҳм дошта бошӣ, то ки аз осмон ба ту раҳм кунад. вақте ки ту дар замин раҳм намекунӣ дар мазлум, дар ӯ одаме ки муҳтоҷ ба дастгирия, муҳтоҷ ба хуч кардану бурдана як ҷо раҳм надорӣ, пас ба ту аллоҳи меҳрубон раҳм намекунад. фикр мекунем ки бояд мо бисёр китоб хонем, ҷавоно бисёр китоб хонем, бояд бисёр аз рӯзгори гузаштагии худмон бояд мо ҷавоноро бояд насиҳат кунем, бояд ҷавоноро мо насиҳат кунем ки мо чӣ хел рӯзоро паси сар кардем, чӣ хел рӯзоро мо паси сар кардем ва имрӯз худованд ба мо чӣ қадар мисол мулк, яъне ки чӣ қадар давлати биштосо додай, бояд мо ба ӯ буфаҳмонем. вай кӯдак ҳоли надида ки чӣ гап буд. вай ман синну солам 64, моҳи мард 65 солада қадам мемонам, нав як хел корора нав фаҳмидаистм ки гап дар киҷо будай. барои ҳамин дунёи дурӯза охирата фикр кунем. барои бародаро хеле мушкилай. ҳамин замонада бояд фақат мо чикор кунем? шикамомон сер, пиёда намегардем, тинҷию амонӣ, сулҳу субот, мардум вақтошун хушай, ҳама ҷои кор ёфта. ина ман мебиём ба ҳамин мусафедим ҳар рӯзе 3-4 сум кор мекунам. охи чӣ мефорад дига шуморо? фақат тоату ибодат, шукрона кардан, хуб ҷавонҳоро насиҳат кардан. зиндаву сарбаланду хонобод бошен. вақти марам бучи заправкам бучида ки мерам.